2025 нарх-навои сантехникии запчастҳои чампали шудестай. Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Бозор ва бизнес. Имрӯзанги навори мо аз шаҳри Хуҷанд, бозори Баракат, нарх-навои сантехникии запчастҳоро мебурорем. Лайк ва подпискаро зер карданро фаромӯш накунед. Барои магазин доштаги одамо ва видеоролики моро падилиса карда монед. Барои сантехнико акнун сар кардем. Якум бучкаро шуморо гуфта мебошем. Якум бучка 2500 сомонӣ 2 тоннагиш 3 қавата ғавсай. Бу бучкани нархи 2 тонналигida 2500 сомон 3 қаватлик бақувватидан. Yana bu yerda 1 tonnalik bучка bor, mana manavi 1 tonnalik bучка narxi 1200 somon. 1200 somoni 1 tonnagi bучка. Bo'yicha 250 litr bучка астай, нархи bучка 350 somon. Bu 250 litrlik bучка narxi 350 somon. Ayja 250 litr sar shuda to amu 2 tonna ziyod bучка астай. 2 tonna bучкаdan oshiq bучkalar bor bu yerda. 250 litrlikdan tortib. Nigah kunid chixili bучка hamash har namoq dija bучка астай. Ба номи Бозор ва бизнес гап занед, бо арзонтар карда метиҳад. Бозор ва бизнес каналидан айтсалари yanada arzonroq qilib berishadi. Magazini bor odamlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar, hamkorlik ham qilishadi. Keda interesni bo'lsa, magazin doshtiy odamon bo'lsa, zang zaned, барои шумо бо хеле арзонтар карда метиҳад. Нигоҳ кунед, инҷа сантехника чизо чихили запчастҳо дар кор бошад, ҳаминҷа меёбед. Santexnik zapchastlari kimga qiziq bo'lsa, mana shu yerdan topsalaring bo'ladi. Mana santexnik zapchastlari har turdagi zapchastlar bu yerda bor. Ay O'zbekiston birovardagi yakum dast. Nigah kunid chixili. Dayjo har namo turbo астай. Барои колодец мешадме. Барои santexnika. Nigah kunid. Турборо бинед, har namo turbo астай, хеле бақувватай. Bo'yicha xili zapchastҳо астай. Барои хона мегирифтаги одамо бошад, ҳаминҷа омада харид, ба номи Бозор ва бизнес гап занед, бо барои шумо скидка карда метиҳад. Нигоҳ кунед, har намуд запчастҳоро ҳаминҷа меёбед. Ин магазини нав кушодаги барои хамкоро бошад, ҳаминҷа омада хамкорӣ карданам мешавад. Нигоҳ кунед, har намуд бучка астай. Барои заказ бо бучкаҳои дигар бучкаро ҳам гирифта мебиёрад. Имрӯзанги навори мо ба анҷом расид. Лайк ва подпискаро зер карданро фаромӯш накунед. Кеда интересн бошад, тагия каранда студияги номерода занг занед. Ба номи Бозор ва бизнес гап занед, бо арзонтар карда метиҳад. Буgungi videorolikimiz shu yerda yakunlanadi. Like, podpiskani bosib qo'yishni unutmanglar. Bozor va biznes kanalidan desalaring arzon qilib berishadi. Optimga bo'lsa yanada arzon bo'ladi. Magazinlar uchun birinchi qo'l.